Чото ҳамин рӯз света кушидака? Ҳозир дар мега як 10-15 минут свечи ҳозир дар мегирифтагист. Мана мана. Гиром тияму? Ҳама хоб аст ё усто? Ӯ якка салом. Салом азме. Бидакам. Мо коранда. Ман хиёл кардам ҳама одамо хоб рафтааст меюфта як суҳбати озод кунем гуфтам прямой эфир сар. Качествоаш хел дӯстон? Качествоаш назме? Салому алейкум, алейкум салом. Салом, салом, салом алейкум бародар. Шумо дурустми? Наз раҳмат, аз шумо пурсем, шумо чӣ хел? Салому алейкум, ду лайк, раҳмат, раҳмат барои лайкҳо, якҷаҳон ташаккури зиёд. Салому алейкум, шумо чӣ хел? Бобку инҷа кунӣ бодом? Бале, инҷа кунӣ бодом, ман бедор. Салом аз Питер, салом ҳаматон, саломат бошед. Ман хиёл кардиам ки ҳеҷ кас намедарод ба прямой эфир. Раҳмат, вақти худо дариғ надошта даромадитон. Якҷаҳон ташаккур. Як камтар суҳбат кунем. Ҳозир ҳама ҳаракати кор туғри. Салому алейкум, шумо назми газа зир кунед. Гам нест, раҳмат, саломат бошед. Омад сизга. Раҳмат, хори меҳрибон. Усто, яхта o'zbeklar gavzini. Ку ман o'zbekka намедонам ку. Ҳама салому алейк кара, хушрӯ кара як hammalaringga xayrli hamma uyquda bo'lsa turib bet qo'lini yuvib ishga shaylansin. Bozigu. Gav zangirid o'zbekka ku injani подписчика o'zbekmi? Haydi, men nima fahmam. Hammalaringga olg'a. Ko'raman. Mana biz ertalabdan tong sahardan ishni boshlagan. Sizlar ham turib ishni boshlanglar. O'tsin. Чи ҳозир рафт 98 дига мугон зардолу пухмия не оли намакун ғӯрача шуду зардолу ҷои пазам. Раҳмат навистан, саломат бошед. Оли майдача ғӯрача. Пеши устонда связь ганда будааст. Интерфан связь накун. Совет нест гӯед. Саломат bo'ling, sizlargayam olg'a. Usta, salomat bo'ling shunga. 5 so'm akam. Канада навигари афтоби футболкача ҳокти. Анами. Оҳ, якка шумо мешинохтааст. А. Абдуллатиф Воҳидов. Воҳидов Абдуллатиф. Ҳусниddin салом навистан. Анзали, саломат бошед. Саломат бошед даст. Аз ин тарафанда. Салом ако курчан. Курс чанд усу намедидми? Салом зен навигари он навигари афтоби. А? Курс чанд намедидми? Усто курс намедидми? Якта рафта аввалючик фаҳмида биё ко. Бидако. Як бор берни съёмка кунем. Майлаш гам нест, ҳатман берни съёмка кунем. Обязательно як нишон медиҳем боду ҳаво чӣ хел. Связь ганда шавад ба ногоҳ нависитон. Ҳавоҳо зӯри зӯр зӯр. Че? Ҳавоҳо бо мана афтобӣ. Ҳаво баҳор. Ассалому алайкум. Шумо назмиям очхе дарк кунед. Ҳаво зӯри зӯр. Сивазо чихе сиви аст. Шахс шудагиш неме? Самолёт сосми рейсо ҳайми кадом шаҳрова ҳаст билет? Санкт-Петербург ба. Салому алейкум, одам. Шумо муаллимме? Не, ино муаллим не. Алейкум салом. Мин ҳам Конибодомдан tug'ilganman. Taqdir ekan Toshkentga bo'ldik qoldi. Sizlar har doim kuzataman. Rahmat, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, va alaykum salom. Rahmat барои дастгирӣ. А? Курс 151 сомон шудаги дӯстон. Наз раҳмат аз шумо пурсем. Курс 151 имрӯзина курси кӯча. Ҳа, усто муаллим туғри. 9600 сомон. Гап нест, обязательно мефиристонем, обязательно. Чӣ навигирӣ? Навигирӣ чӣ? Инҷа ҳавои гарманда, як прямой эфирча садда. Раҳмат, раҳмат, якҷон ташаккур. Суҳбат кунем гуфтам. Тӯё шудос имрӯзам тӯё мо бисёри одамо тӯя напартоитон шудиям, барои ҳамин сабаб тӯя ба навор гирифта партофшудагим не. Немешавад тӯё мо ҳаст. Аштандиам ҳаст, мумкин агар ки ашт бисёри одамо розӣ мешавад барои ютуб партофтан, худо хоҳад тӯи ашта навор ба гирифта шурӯъ карда мепартоем. Бародарам имрӯз ашт ба бурафтагӣ шурӯъ карда ҳамаша роликҳо сохта мепартоем. Эфир шуда истад назди як Конибодома дида мистим. Гап нест, ҳоли тарафи мегафон гирам боз ваем кунем, де прямой эфирҳои нақш шуда мегирад. Аҳлиддин салом. Аҳлиддин гул камзниме? Дӯстони азиз, ҳаматон ба хайр, дар паноҳи Худо прямой ана ҳадо прямой эфир.